фаромӯш навед ки подписатсия карда лайк монданна. тамошои барҳаву барои шумо. шонемси ман мехоҳам репи ман ҳамчун як дарси намуна бошад барои тамоми донишҷӯе ки ай ватан берун мехонанд. соати 4 саҳар палёд шиштагӣ хонада насиҳати падар бачам сак ба қаб хонданам байни дӯсту душман ҳамсоя хешета борда сархамум накӣ бачам бо нарай ҳархай раҳода хиди диди қарз кардем тракадем дохил ҷураву арӯсбозӣ накӣ бачам бойнате дил фақат ҳешта ба мактаб ги сари хам бихон дарста мулки бегона бачам би ғалти намегиранд даста хид ба хид гап задестам дадрун фикро рафтестай ма бояд хонум биём ба диплому сертификат ма бояд коре кунам падар модар фахр кунна очам ба дили пирасақоли равашаам кунна дайсек заштак падар дуам теак алло умеда чои биё аэропортум барти оча ҷон гирья накӣ бачат хонданӣ мерава ман иншолло бармегардам ба диплом ба сари баланд суми ҷамкадаша очамай санду бровар дод али шуш кардем баробу 4250 регистратсия тамом шид ма шиштам самолёта худо гуфтасам соқи саломат бирасим маконда донишгоҳ даъват кард рафтем фаҳмондан қонуну қоида қатимия тоҷики дига мехоба хобгоҳта дарсо сар шид ҳафтаи аввали мактабам гузашт суми додай хонагиё расондастай озирашта санги телефон алло оча ма созум шигрҳо хондасам созан дарсороим кунен ягон рубл я бор бугу ду бор бугу уворам зиндагӣ дорам ғайри дарс бо кор биёвам бисёр камбудӣ дорам хай падар гуфта бир бачам фақат бихон кор накӣ ма хидам сумуд роӣ мекунам ти хид тахор накӣ неки сум бисёр дар корай хурду хӯроку либоса серам ноизо мекаши яло ҳатта ҳама созай несум дорум оли дабарам роӣ накунен хоҳарчамда асақол омада фикри ура кунен пага баъди дарс маспас тройка бозор бикӯ чӣ коре боша ҳеҷ гап не диламни кор биёв корам ёфтем миқинтаршид ҳаётам ябора шаб то саҳара кор саҳар боба дар савора падар мара башки ма шикастам сухан таи ҷабе ҷураву бекор меести нуки сӯзанда баъди дарс якчанд соат хобо бихе дарса тайёр кӣ ҳаррӯз дарси кор беховӣ зиндагӣ заёбат барои оромии асаб як шиша пива маст рақса бозӣ духтараки юрус гирифт дила ҳаёт то чанд аз вин мешид дурай ватан сара кор фармон бача падарда дода будӣ ваъда ҳамай ваъдаҳои додата шикастӣ чӣ кор дорӣ ҷураву арӯсбозӣ бояд намекардӣ то вазифаи хондан буд бояд мехондӣ фақат брат намеша охии ҷа осон дестай брат ба дурӯғгӯӣ сар мешаҳо ча хондастам дарса нероим накунен оча оли сум дорам ма даста аганеда дарс ягон майда тайёр нестам уже чанқаем бе чанқашид ки ма дарса нестам дигааш фақат ба коре дигааш фақат ба ёрай суми ёфта фақат кайф қатъи арӯси ёфта дура гап додан аз бор ки ппс омада дел 15 сутка маҳкам ки ҷода кети брателат арӯз дар ҳамун клуб просто дар дига қичоқ ки ғайри падара ки тира метия бад наҷот дар ба дар бо қарз мековад ки тира бороран бо сум дар кора ки айсар донишгоҳ бидроран номи ты уже хориҷ да ти хиди диҷа маҳкам мо дар хавотир худо гуфта кориш дуо кадан мо ёшем ҳоли насиҳати падарам мо гӯш мекунем тамом намегирем ба каламо падарам модар ба мо ҳеҷ вақт бадӣ намехоҳад кадом раҳера нишон дод интихоб кунам уроҳа ҷавонои тоҷике ки дурай ватан мехонед якчи мегум то не нагарай хотир наброрен шумора интизорай падарам модаро хонада ки бачай ма кадом рӯз тамом мекуна хонданам ба дипломи я пеши ҳамсоя сарбаланд мешам маърака мекунам авлод хонамда меҳмон меша нашканен орзушона нашкан орзуша бародари репи минам барои тай бигида сар қарз кардан сар хам кардан ки мо сарбаланд бошем оянда ба обурӯ оянда мо хирсан бошем барои хирсандӣ ба ояндаи мо сар хам кардан қарз кардан падару модаромо неки сад афсӯс ки мо баъди омадан ай хотир мебурорем ки бу мора интизорамед ба дигар раҳо мерем раҳое ки сари баландшона мешканад сад афсӯс